Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ба ҳама бародарон, хоҳаро бисёр одамо навистаистанд ки ай Москва чӣ хел мо дар шумо ёрдам кунем. Бародарҷоно, ай Москва ёрдами шумо дамо дар кор нест. Алҳамдулиллаҳ, бачаҳои мисол ами Европа бисёриянд. Мо ин кора хидмон масъалаи ҳалша мебинем ва шумо метавонед ки мисол ана ҳамин номеро да сум партоен, ана ҳамин апаи Парвина ва апаи Элнура, канали Делай Добро ва канали Молодёжь ТЖК, ино мехоҳанд ки ёрдами худша ба хонаи ҳама одами мурдадор расонанд. яъне ки барои ягон маъракаҳош, барои қарзош шумо метавонед ана ҳамин картада пул партоен ёрдамтона расонед. Ва як киви кашлёке ки буд да ҳамун сомона, ҳамун айман буд, ҳавай кор накардесед, ҳавай ягон кас пул гузаронда натонистесед. Барои ҳамин мо хостем ки ана ҳамин картада мисол касе мехоҳад ёрдам, ана ҳамин да кунад барои хонаи ҳамун мурдадор. Худованд нигаҳбон боша ҳамаи шуморо.